хан духтарам чӣ шуд? Барои чӣ гирья мекунӣ? Тинчимӣ? Чӣ шуд духтарам? Чӣ шуд? Ягон газ хафа кард? دوست داشتم командировка рафт. оха ҳеҷ гап мегашта мебиёд бачам. зиқ нашав. анами гулдасте доду гуфт то анами гул пачмурда шудана ман мебиём гуфт. нағз гуфт. вай ту я дӯст медоштааст, ҳурмат мекардааст. ин гул ду рӯз ба пажмурда мешавад бачам, вай гашта мебиёд. ором шав, ором шав. ой гула бине. ой гул пластмасину. هی لالا لالا شوقی لالا
میشنوم